мафҳуми хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. қисми даҳум. дар сохтмон хонаи оҳангари пирро ва устухонаи ӯро намедонистагӣ одам кам буд. аз ин Пулот дар ҳайрат монд. вақти омаданаш дар роҳ хаёл мекард, ки эҳтимол хеле ҷустуҷӯ кунад. хайрият, ки кораш осон шуд. аз поезд фаромада, аввалин одами рӯ ба рӯ омадаро пурсида буд, ки ба хонаи оҳангар бо кадом роҳ бояд рафт. онҳо нишон доданд. Пулот курпаю болишти бо тасма сахтбастаашро бо ҷомадонаш бардошта ба устухонаи оҳангарӣ мерафту бо он беҳад фахр мекард, ки Халилбобо бар ин одами ба ҳама шиносро пуштибон карда меравад. устухонае, ки дар соҳили Катасой ҷойгир буд, ба бинокорони чандин район хизмат мекард. Пулот дар пушташ бор ва назди як бинои васеи пасту девор ва шифташ дудзер карда омада истод. якдам ба ин тарафу он тараф нигоҳ карда, пас ба дарун даромад. борашро ба як кунҷ гузошту ба оҳангарҳо нигарист. дангдунги путкҳо, ҷарангҷурунги чангкушҳои калону хурд гӯшкаркунанда буданд. аз оҳанҳои тафсони оташгуне, ки рӯи сандон куфта мешуданд, шарораҳое ҷудо шуда ба ҳар тараф пош хӯрда чашмро хира мекарданд. Халилбобо ва ҳам шарикони ӯ бо кор саргарм шуда омадани Пулотро надида буданд. чеҳраҳои онҳо аз пош хӯрда милтос задани шарораҳо ва алангаи кӯра ба назар чунон менамуд, ки гӯё аз миси зард рехта шуда бошанд. гоҳ равшан намоён мешуданд, гоҳ хира метофтанд. Пулот андаке бо муҳити онҳо ошно шуда, Халилбоборо садо кард. амак. Халилбобо ба паҳлӯяш тоб хӯрду Пулотро дид ва ҳамон дам чеҳрааш гул кард. болғаашро гузошта, дастонашро ба пештумани чарминаш пок карда, баъд бо қадамҳои майда зуд ба пешвози Пулот омад. писарам, омадӣ? онҳо ҳамдигарро сахт оғӯш гирифта ҳолпурсӣ карданд. оҳангари пир гӯё писари худаш омада бошад, бехудона шодӣ мекард. аз пешона ва рӯи Пулот мебусид. оҳангарон ва шогирдони онҳо дастҳояшонро бо кор банду бо кунҷковии хайрхоҳона ба вохӯрии ин ду нафар нигоҳ мекарданд. сиҳат ва саломат ҳастед, писарам? саломатии хайрӣ чӣ хел? мепурсид Халилбобо. буваам ҳам, Шерматамак ҳам салом гуфтанд. саломат бошанд. ту кай омадӣ? баҳорро дидӣ? пурсид Халилбобо. саҳарӣ омада будам. баҳор дар куҷо бошад? кафшергардухтарон қатӣ дар Катасой. бо онҳо дугона шудагӣ. аз якдигар ҷудо намешаванд, гуфт Халилбобо. дар китобхона чӣ, дигар кор намекунад? пурсид Пулот. рӯзона ба китобхона кӣ меравад, писарам? хурду калон ба кор банд. Халиламак таассуфангез пешонаашро турш кард. эҳ, писарам, дар оҳангархона гап задан ба суҳбати карҳо монанд мешавад. корамон ҳамин хел аз дангардунгур иборат. рафтем ба ҳавои тоза бароем, гуфт ӯ ва ба тарафи шариконаш, меҳмонро ҷой карда биёям, гӯён нидо кард. Халилбобо пештоманашро кушода ба мех овехту ҷомадони Пулотро бардоштанӣ шуд, вале вай намонда гуфт, ки борашро худаш мебардорад. онҳо ба ҳавлии васеъ баромаданд. он бо каландҳои пачақ, белҳои оҳанини бекора, бо чархҳои шояму ношоям, аруба ва ғайра оҳанпораҳо пур буд. Халилбобо ба шикоят даромад. писарам, кор бисёр, ба сархорӣ даст намерасад. одамҳои бетаҷриба
асбобҳои кӯҳнаро овардаанд. ҳар рӯз садҳо калан мешикананд. белҳои оҳанин нӯшоям мешаванд. бо як илму амал пайваста медиҳем. бо вуҷуди ин асбоби корияшон намерасад. маълум ки шумо дар сохтмон монданӣ шудаед. ҳа писарам, мемонем, гуфт оҳангари пир андак рӯҳ гирифта. онҳо ба тарафи хати канал аз ҷои дарахтонаш ба қарибӣ бурида шуда гузашта мерафтанд. ҳамин тавр то дар биёбон дар гирифтани чароғи ғалабагез мо дар ин ҷо монданӣ шудем. бе ин ният чӣ ҳоҷати истодани мо? мана омадем ба қасри мо. онҳо дар назди яке аз заминканҳое ки дар сари роҳи сарбанди асосӣ сохта шуда буд истоданд. заминканро ба зери чашм гирифтан дар ҳол душвор буд. девори заминкан то замин андаке боло бомаш нишеб сохта шудааст, то ки оби барфу борон ба ду тараф ҷорӣ шуда равад. агар як дудбаро ва даричаи хурдаш набошад, ҳеҷ нишонаи ҷойи истиқомат надошт. халилбобо ва пӯлод аз зинапояҳо фаромада ба заминкан ворид шуданд. даруни заминкан аз устохона ҳам ториктар буд. чашмони пӯлод баъди он ки ба торикӣ андак одат кард, дар рӯи гилеми кӯҳнаи ба замин густурда, чароғи шишааш сиёҳ шуда ва дар назди девор курпаю болини ғондоштамондаи Халиламакро дид. нисфи заминкан бо канори кӯҳна панаҳ карда шуда буд ва аз пардаи канори он тараф кати тахтагини ба харак монанде менамуд. баҳор дар он мехобид. дар ин заминкан моро Турахонов ҷо кард, гуфт Халилбобо. ту камтар бист, писарам, ман ҳозир меоям. Халиламак баромада рафт. аз афташ ба ошхона рафта будааст ки дар лагани калони мисин оши палави серравған бардошта овард. бухораш мебаромад. кани писарам, бинишин, ту монда шуда омадӣ, шикамат ҳам гурусна шудагист, гуфт Халилбобо дастархон паҳн карда. дар ҳақиқат пӯлод гурусна буд. вай ошро бо иштиҳо хӯрд. палав ба ӯ чунон ширин намуд ки то тамом шуданаш сарашро аз табақ набардошт ва ягон даҳон гап ҳам назад. Халиламак ба равғани дар зери табақ монда нон расонида хӯрда, бо даҳони пур гап зад. ҳавои ин ҷо иштиҳоро мекушояд. ҳар қадар ки хӯрем ҳам шикамамон боз холӣ, нақора навохта меистад. пӯлод аз ин гап ханда кард. ҳоло аз ҳавои ин ҷо сер шуда нафас нагирифтааму аммо мазза карда як табақ ошро хӯрдам. дар ҳавои кушод кор кунӣ, худат як табақ ошро хӯрдаам, боз надидам мегӯӣ. бо самимият хандида ақида кард оҳангари пир. Халилбобо пир шуда бошад ҳам дандонҳояш бутун буданд. даҳонашро калон кушода хандад, дандонҳои садафвор сафедаш ҷило медоданд. оҳангари пир дар якдам чой овард. пӯлод аз пиёлаи чинии чой менӯшиду шавқмандона пурсид. дар ин ҷо оши паловро ҳамавақт ин хел ширин мепазанд? ҳамавақт як хел не. саҳарӣ хӯрокворӣ оварданд. мудири хоҷагии мо як сусту заиф, аммо одам не, рӯбоҳ. Акрамхон барои чӣ ҳамин хел одамро мудири амбор мондааст, ҳеҷ нафаҳмидам. шояд фиребгариашро дониста мудири амбор карда мондааст. писарам, Халиламак норозиёна сарҷумонид. то бо одам як пуд намак нахӯрда бошӣ, нағз намедонӣ. бобоҷон, баъзан намакро аз ҳад гузаронида шӯр хӯрдан ҳам хуб намешавад, гуфт чун одами калонсол бо киноя. аммо ҳис кард ки Халилбобо аз ин гап андак малол шуд. дарҳол ҷилави гапро ба тарафи дигар тофт. бобоҷон, ман кай ба кор бароям? ҳозир ба кор баромаданам ҳам мумкин. аз роҳи дур омада монда шудагӣ гуфта хаёл накунед.
лекин на калан дураму, на бели оҳанин. калан дар кор бошад, аз рӯи ошноӣ ёфта медиҳам. Халил бобо хушҳолона ханда карда гуфт: лекин саросима нашав, писарам. аввал сохтмонро тамошо карда биё. одамҳо дар ин ҷо чунон мӯъҷизаҳо нишон дода истодаанд, ки инро ҳар кас дар хобаш ҳам намебинад. одами бисёр омадааст. ягон касро гум карда бошӣ, аз ҳамин ҷо меёбӣ. ҳамаашон коргарҳои нағз. кори баҳодуронаи онҳоро дида, даҳони кас воз мешавад. рав, давр зада тамошо кун, баҳри дилат кушода, ғайратат зиёда мешавад. эҳе, чойро нанӯшидаӣ, а? коҳиш кард оҳангари пир. ҷавонҳое оромиро намедонад кӯ, ҳамеша саросима. баҳор ҳам ё ним пиёла чой менӯшад, ё нею медавад. ҳуй, куҷо саросима мешавӣ? Саросима нашав. ҳар рӯз аз гуфтани ин гап даҳонам мӯй мебарорад. пулот номи баҳорро аз нав шиниду гӯё ки нафасаш ба дарун афтид. ӯро зудтар медид, аз дидораш сер мешуд, суханони ширинашро мешунид. вай барои ин мешитобид. халил бобо гӯё фикри ӯро аз чашмонаш ҳис карда бошад, гуфт: биё писарам, акнун ман ба кор равам, кор лаб задааст. бегоҳӣ ба фурҷа гапзанон мекунем. ту назди духтарон рав. баҳор ана дар он ҷо, дар назди дугонаҳояш. вай ба ту ҳам ҷои сохтмонро нишон медиҳад. рафтем як қадам роҳ. духтарон кафшергарони электрӣ дар минтақаи турахонов, ки дар он ҷо қисми бетонии маҷрои канал сохта мешуд, кор мекарданд. ин канал мебоист аз болои катасой гузарад. аз зери қисми бетонии канал катасой ба дарё ҷорӣ шуда мерафт. халил бобо бо пулот то ба он руд роҳбалад шуда, дар он ҷо то бегоҳӣ хайрхуш кард ва баъд ба тарафи устухона бардамона қадам зада рафт. баҳор аз чити оддӣ курта пӯшида, мӯйҳои ба гирди сараш печонидаашро бо рӯймолчаи сурх сахт баста, дар пояш мӯзаи хушдухтӣ ним дошт, дар чашмаш айнаки сиёҳ, сари ду по нишаста, кори дугонаҳои мутахассисашро, ки арматураҳоро бо ҳам мепайвастанд, аз назар мегузаронид. вай бо баҳор чӣ гуна вохӯрданашро пеши чашм оварда, дафъатан худро чунон ҳис кард, ки гӯё пойҳояш ба замин мехкуб шуда монданд. аз ин пештар вай ҳеҷ гоҳ ин гуна беҷуръатона ҳис накарда буд худро. вай ба духтароне, ки дар чашмонашон айнак, аз зери дастонашон ба ҳар тараф шарораҳо пош мехӯрданд, нигоҳ карда, андаке истоду баъд худро дар дилаш сахт коҳиш дода, бо қадамҳои қатъӣ ба ҳамон тараф рафт. пулот баҳорро аз наздик дида, оҳиста қадам монд. тапиши дилаш суръат гирифт. гӯё ӯро дар умраш аввалин бор медида бошад. вуҷудашро ҳаяҷон пахш кард. мӯи сиёҳи вай дар офтоби нимрӯзӣ ҷило медод. ба назараш чунон менамуд, ки бо равшании тоқатфарсо фаро гирифта шудааст. вай дар айни замон пайкари хурди хамидаи ӯ он қадар ҷозибаангез буд, ки аз он дилаш оташ гирифт. лекин ин хаёлоти ӯ дарҳол барҳам хӯрд. дар назди ӯ баҳоре меистод, ки ӯро вай солҳо инҷониб медонист. ин духтар дӯсти мактабӣ, ҳамсояашон баҳор буд. пулот худро далертар ҳис кард ва аз ин вохӯрӣ бо ӯ дар дилаш танҳо хурсандие ҳис мекард, гарчи чанд рӯз пештар ин вохӯриро тамоман дигар тасаввур мекард. баҳор! Пулот ӯро оҳиста садо кард. духтар садоро шунида, як паҳлӯ баргашту, чобукона аз ҷо бархоста, ба Пулот нигариста ва дар ҷояш як лаҳза шах шуда монд. баъд
дар чеҳрааш табассум дамида, чун тире ки аз камон меҷаҳад, бо сурат ба сӯи Пулод давон рафт. Пулод, омадед! ба назар чунин менамуд, ки ҳозир онҳо якдигарро оғӯш мекунанду Пулод ӯро маҳкам мегирад. онҳо дар ҳамон ҳолат ба чашмони якдигар нигариста дергоҳ меистанд. Не, ин тавр накарданд. онҳо дастонашро ба ду тараф ёзонида ба якдигар доданду самимона пурсупос карданд ва духтар дасти Пулодро сар надода аз пасаш бурд. шинос шавед, инҳо дугонаҳои ман. дар бораи инҳо ман ба шумо дар мактубам навишта будам. духтарон корашонро қатъ карда саф кашиданд ва бо кунҷковии маккорона ба Пулод менигаристанд. онҳо дар тан ҷомаҳои кории аз брезент духташуда, шаровар ва нимтанҳо пӯшида буданд, ки ин сару либосашон чандон ҳам зебиш надошт ва ҳамаашон ба назари Пулод дар аввал ба якдигар монанд намуданд. дар байни онҳо бо сару либосаш фақат Баҳор фарқ мекард. Баҳор ӯро пештар аз ҳама ба назди як духтар бурда шинос кард. ин Зулфия. он духтар худро бо тамкин, ҳатто ҷиддӣ нигоҳ дошта, кафи дасташро ба Пулод дароз кард. инаш бошад Надя, гуфт Баҳор духтари дигарро нишон дода, аслан аз Брянск мебошад. Надя духтари лундаия, ки чеҳрааш сурх буд. вай дасти боқувваташро ба Пулод дода, пурсупоскунон ӯро сахт фушурд. аз ин рафтори вай як хандида, Пулод ангуштонашро чунон афшонд, ки гӯё аз зарби фушурдани ӯ карахт шуда бошад. худи Надя ҳам аз ин кораш қаҳқаҳзанон тавре хандид, ки оби чашмонаш омад. Баҳор аз рафтори Надя норозиёна сар ҷунбонид ва духтари сеюминро шинос кард. ин як духтари нозукандон буда, пайкари қоқинаи ӯро корҷомаи васеаш ҳам пинҳон намедошт. ин тотор духтар синааш ба назар аз 15 зиёд набуд. ин Амина, хоҳари аз ҳама хурдии мо, акнун 17 сола шудааст. Амина барои Пулод нигоҳ карда сурх шуд. ҳиҷолатомез ва Пулод ба зур даст доду боз ҳам бештар шарм дошта дасташро кашида гирифт. ин бригадаро низ ҳамчунон бригадаи Рустамов ҳақиқатан ҳам интернатсионалӣ номидан мумкин буд. ин ҳеҷ ҷои тааҷҷуб надошт, зеро дар Узбекистон намояндагони миллатҳои гуногун бо ҳам дӯстона зиста ҷамъияти коммунистӣ месозанд. дар совхозҳое, ки дар заминҳои навкорам ташкил шудаанд, дар заводу фабрикаҳо, мактаб ва институтҳо фарзандони бисёр халқҳои советӣ даст ба даст дода кор мекунанд ва мехонанд. ба ҳамин тариқ Баҳор Пулодро бо ин духтарҳои гуногунмиллат шиносонду дар бораи кӣ будани худи ӯ чизе нагуфт. эҳтимол Баҳор ба духтарон Пулодро ғоибона шиносонида буд. ана ҳамин тавр Пулод, гуфт Баҳор хурсандона. умедворам ту ҳам ба дугонаҳои ман дӯст мешавӣ. вақте ки онҳо бо ҳамдигар шиносо шуданд, бо ташвишу тараддуди худ ба кор часпиданд. аз афти кор ба дугонаашон ва меҳмони ӯ халал расонидан намехостанд. ҳамин ки ҳар ду танҳо монда ба канортар баромаданд, Пулод гуфт: дар мактубат навишта будӣ, ки ба ман сохтмонро нишон медиҳӣ. биё рафтем нишон бидеҳ. халиламакам маро ба дасти ту супурданд. дуруст карданд, гуфт Баҳор мамнунона. сохтмонро аз ман нағзтар кӣ нишон дода метавонад? аз вақти омаданам хуб давр задам. дар ҳамаи минтақаҳои корӣ будам. вай ба дугонаҳояш муроҷиат карда гуфт: духтарҳо дар консерт вомехӯрем. баъд бо чашмони хандонаш ба Пулод рӯ овард: бисёр нағз шуд, ки шумо омадед. рафтем акнун. Баҳор дар сохтмон рости гап худро гӯё дар хонааш ҳис мекард. ӯро қариб ҳама мешинохт: ҷавонҳо, калонсолҳо ва бачаҳо.
бо ӯ самимона салому алик мекарданд. вай дар бораи ҳар чизе ки медиду медонист бо ҳаяҷон ҳикоят менамуд, гӯё ин сохтмон аз они ӯ буд. дар бораи сохтмон гап мезаду аз муваффақияти бинокорон ҳамчун аз муваффақияти худ ифтихор мекард. ҳардуяшон аз мошина ба мошина баромада қад-қади канали дериватсионӣ то котлован, ки дар он ҷо геси оянда қомат рост мекард, равон шуданд. сохтмони гес нав сар шуда буд. дар як вақт барои бинокорон ва онҳое ки дар оянда мебоист гесро ба кор дароранд, барои сохтани хонаҳои истиқоматӣ таҳкурсӣ мегузоштанд. дар айни замон одамони ғамхор бодастони худ ба боғҳои оянда ва ба ду бари кӯчаҳои посёлкаи нав ниҳолҳои бисёре шинонида қатор менамуданд. инро бина, гуфт Пулот ҳайрон шуда. дар ҳол боғ ҳам бино карданд. бисёр нағз. дар ин ҷо одамҳо зиндагӣ мекунанд, гуфт Баҳор бо виқор. дар бораи одамон пешакӣ ғамхорӣ кардан лозим дия. ман қоил, гуфт Пулот. вай бо чашмони андешаманд котлованро аз назар мегузаронид ва чӣ хел шудани геси ояндаро пеши назар оварда бо ҷӯшу хуруш гап зад. баъди ҷанг одам ана дар ҳамин гуна гес кор мекард. Баҳор, дар ёд дорӣ, ману ту дар бораи Днепрогес як филм тамошо карда будем. бисёр аҷоиб буда. медонӣ Баҳор, чӣ аз ҳама зиёдтар ба ман форид? тартибу интизом. худи дар армия будагӣ бар ин. нигоҳ кун, ба назди диспетчер ягон кас даромаданӣ шавад, навбатдор най бар ин дар ҷояш дарав рапорт менависад. кори ҳамаи участкаҳоро дар рӯи кафаш бар ин медонад. тозагиро бин, гӯё дар касалхона бошӣ. ба фикрам дар замони коммунизм дар ҳама ҷо ҳамин хел тозагӣ мешавад. маданияти меҳнат бояд ана ҳамин хел бошад. баҳор бо гӯшаи чашм ба Пулот нигоҳ кард. худи одами калон бар ин мулоҳиза меронад. дар ҳақиқат вай дар якчанд моҳ қад кашидааст. хароб шуда бошад ҳам боқувват аст. нишонаҳои мардӣ пайдо кардааст. қанд зане Пулот. Баҳор аз дасти ӯ кашида гуфт. ҳоло дар ин ҷо ҳеҷ чизи тамошо мекардагӣ не. рафтем Пулот. онҳо боз аз мошина ба мошина нишаста қад-қади канал ба тарафи сарбанди об равона шуданд. айни авҷи рӯзи кор буд. даруни канал аз одам пур. бинокорон каланд ва белҳои оҳанинро дар нури офтоб ҷило дода, дам бардошта ва дам ба замин мезаданд. ин ба пош хӯрдани қатраҳои нуқравори об монанд буд. қисми асосии одамон хоки аз таги канал кандаашонро ба замбарғалтак, ҷуввол ва халтаҳо андохта ба канори канали оянда мебароварданд. канал то рафт чуқур шуда, хоки аз он ба канор бароварда ба кӯҳталҳои қиранокӣ паси ҳам хобида монанд шуда буданд ва Пулот ҷараёни кори дохили каналро дида ба ғайрат ва матонати одамон қоил мешуд. худи ҳозир бели оҳанин гирифта ҳарчи тезтар замин кофтан, хокро берун партофтан мехост, то ки канал чуқуртар, хоктепаҳои канори он баландтар шавад. Пулот аз паси Баҳор рафта ба гуфтаҳои вай гӯш мекард. онҳо ба назди экскаваторе, ки дар яке аз минтақаҳои канал кор мекард, омаданд. он рӯзҳо дар сохтмон техника ниҳоят кам, асосан барои ҷанг ва аз нав барқарор кардани хоҷагии шаҳру қишлоқҳои аз фашистон зарардида сафарбар шуда буданд. вай ба экскаватор наздиктар рафта бо диққат назар кард. мошинаро ҷавоне идора мекард, ки аз кители нимдошт ва нишонаи латагии он ва собиқан ҳавонавард шабоҳат дошт. бо иродаи вай
дули пулодини экскаватор бо шиддат ба замин фурӯ рафта, бо дандонҳои тезаш сангу хоки мазбутро канда, оҳиста боло бардошт ва ба як паҳлу тоб хӯрда, гӯё нафас роз карда, ба мошини боркаш мерехт. Пулод ба кори он бо ҳавас нигариста хитоб кард: «Аҷоиб! Одам ана дар ин гуна мошина кор мекард!» «Эҳ, Пулод, Пулод!» Баҳор қоқоҳзанон хандид. «Кадом корро бинӣ, ҳамонро карданат меояд. Як худат кадом яки ин корҳоро мекунӣ?» «Хайр, чӣ шудааст?» Пулод бо ҳаяҷон хоси ҷавонӣ суханашро давом дод. «Тасаввур кун, ки агар тамоми каналро сар то по бо ҳамин гуна мошинҳо мекофтанд, чӣ қадар кор осон мешуд!» «Ҷанг намебуд, гапи дигар», ҷавоб дод Баҳор. Дере нагузашта онҳо ба сари канал расида рафтанд. Дар он ҷо бо тамоми ҷиддуҷаҳд ба сохтмони асосӣ сарбанд корҳои тайёрӣ давом мекард, ки он ҷараёни обро дошта ба сӯи канал боло мебардошт. Дар паҳлӯи сарбанд барои таъмири эҳтиёҷи бинокорони ғалабагез барқи обии хурд ва дар соҳили рости дарё равоқҳои сарбанд сохта мешуданд, ки баъди анҷоми сохтмон аз ин равоқҳо ҳам оби дарё ба воситаи дарвозаҳои он гузашта дар маҷрои пешина об намемонд ва дар соҳили чап барои сохтмони оброҳаи канал имконияти ҳарҷониба пайдо мегашт. аз соҳили чап то ба соҳили рости бари дарё барои сатҳи оби дарёро ба низом даровардан ба андозаи муайян аз об таъмин кардани канал, сохтмони сарбанд деворбасти мустаҳкаме дар пеш меистод. қад-қади канал рафта сохтмони иншооти асосии ГЭС-ро ҳам дидем. дар сохтмони катасой будем. ин ҷо сарбанд сохта мешавад. оби дамшуда ҳу ана аз он ҷо бо канал мегузарад, гуфта дар ниҳоят Баҳор прорабвор ба Пулод фаҳмонида ва бо ин маълумоташ ифтихор мекард. Фаҳмидам, гуфт Пулод, агарчи аз ин кору нақшаҳо ҳанӯз пурра тасаввурот ҳосил накарда буд, лекин дар таҳти дилаш ба Баҳор қоил мешуд, ки ин қадар гапро медонад. диққати Пулодро аз ҳама корҳои геси хурд банд кард. дар ин ҷо асосан корҳои бетонхобонӣ давом мекард. Пулод ба Баҳор гуфтан хост, ки вай орзуи ана дар ҳамин геси хурд кор кардан дорад, аммо боз худдорӣ кард. дарҳол ба хотир овард, ки фикрат дам ба дам дигар мешавад, гуфта Баҳор ба ӯ хандида буд. Баҳор бошад, мисли пештара бо ҳаяҷон ҳикояташро давом медод. шумо медонед дар ин ҷо кӣ кор мекунад? Бригадаи номдори Никитин. Вай устои ҳамаи устоҳо. дар ҳамин бригада Баҳодурбобо ном як пирамард ҳаст. вай бетонрези беҳтарини тамоми сохтмон. шумо як муддат истед, таърифи онҳоро на як бору ду бор мешунавед. охир шумо ҳам бетонрез ҳастед. аҷаб нест, ки дар бригадаи Никитин кор кунед. Пулод ҳис кард, ки чашмони Баҳор муғамбирона бозӣ мекунад. бинобар он абрӯ турш карда гуфт: кушодтар гап зан, кор дар куҷо? аз ҳама душвораш. канал кофтан аз ҳама душвор. ман корро аз ҳамон ҷои душвор сар мекунам. барои чӣ ман аз ҳамқишлоқиҳо дур шавам? якчанд вақт дар қатори онҳо кор кунам, баъд мебинем. дар ин ҷои гапаш вай табассум кард. ман гапи дар мактуб навиштаи худатро гуфтам. дар бозгашт онҳо аз канори дарё рафтанд. Баҳор ба ӯ он тарафи дарёро нишон дод. ӯ дидед, дар он ҷо заводи металлургӣ месозанд. баъди 10 сол ин ҷойҳо ба ҳадди шинохтанашаванда дигар мешавад. баъд вай ба ташвиш афтода пурсид: истед, Пулод, шумо гурусна намондаед? Пулод бо аломати инкор сар ҷунбонид. чӣ ҳам мегуфтед?
пурсида нишастанамро бинеда гуфт Баҳор норозиёна: биёед рафтем, медонед дар куҷо хӯрок мехӯрем? Дар лаби Катасой. Ман дар лаби Катасой як ҷойро медонам, ки он ҷо ҳам айнан Бахмалқишлоқ бар ин як бех дарахти норванд дорад. Шармаш омада оҳиста гуфт: ман зуд ба он ҷо меравам. Ба заминкан даромада ягон чизи хӯрданӣ мебарорам, майлаш. вақте ки ба заминкан наздик шуданд, Пулот ба хоначаи хуштарҳи сари роҳ диққат дод, ки ба заминканҳои атроф гӯё чун намуна буд. дар ин хона кӣ зиндагӣ мекунад? Пурсид Пулот. Баҳор абрӯ дар ҳам кашид. Акрамхонако. Баъд ба Пулот рӯ овард. ман як чизро ҳеҷ намефаҳмам, Пулот. дар ин бора ба шумо навишта будам. обрӯи вай дар ин ҷо баланд. бинокорони минтақаи ӯ ҳамеша планро барзиёд иҷро мекунанд. байрақи сайёр дар дасти вай. Турахоновро ба ҳама ибрат нишон медиҳанд. ин бино штаби Турахонов. штаб? Пурсид Пулот. бале, ҳама ҳамин тавр мегӯянд. Баҳор беихтиёр ханда кард. шумо таърихашро намедонистагиед. бисёр ғалатӣ. дар ин хона пештар геологҳо зиндагӣ мекарданд. Турахонов омада сахт талаб кардааст, ки ин хонаро ба ӯ диҳанд. дар управление розӣ нашуданд. рӯзи дигар ба ин хона даромаданд. ҷонишинаш мудири корҳои хоҷагӣ Махсумча ба тахтаи калон, ин ҷо штаби вакили раён Рафиқ Турахонов гуфта навишта, аз болои дари хона овехта мондааст. одамҳо дида хуб хандиданд. надонистам, ки ин ахмақии Махсумча худаш фаҳмид ё ба вай аз управления гуфтанд. ба ҳар ҳол баъди якчанд рӯз Акрамхонако тахтаро гирифта партофт. бинобар ин мо ҳам аз рӯи одат ин хонаро штаб меномем. ба дарунаш дарои бо чунон гилемҳо зинат додааст, ки даҳонат воз мешавад. ту ба дарунаш ҳам даромада будӣ? Пурсид Пулот ва аз ғазаб зери устухонҳои рӯяш дамида баромаданд. боз ҳамон гапи кӯҳна. хашмгинона хитоб кард Баҳор. шарм намедоред? вай маро духтараш бар ин медонад. шумо бошед, барои чӣ шумо дар бораи одамҳо шубҳа мекунед? ба фикри бад меравед. вай одами хушфеъл, хоксор аст. хоксор мегӯӣ? тура нею хоксор, а? писханд зад Пулот. ба як худаш ин хона барои чӣ? бо одамҳо якҷоя зиндагӣ кунад мемурад? намедонам, ки ин хона барои чӣ ба вай дар кор. Баҳор, ту фақат ҷиҳати хубии одамҳоро дидан мехоҳӣ. албатта барои зудбовар буданат туро бахшидан мумкин, зеро ки ту ҳанӯз бисёр чизро надидаӣ, намедонӣ ва намефаҳмӣ. ҷиҳати ҳаёти буқаламунона ва қиёфаи буқаламунаи Турахонов дар Бахмалқишлоқ барои ту торик буд. вай худро одами оддӣ ва шикастнафас нишон медод. сабаб дар он аст, ки инро аз ӯ вазъият талаб мекард. котиби якуми комитети раёни партия беҳтарин намунаи одамони оддӣ ва хоксор буда, дигаронро барои хурдтарин зуҳуроти муносибати бою феодал ҳаргиз намебахшид. барои ҳамин Турахонов кӯшиш мекард, ки мувофиқи дид ва ҳисолу хислати котиби якум зиндагӣ кунад. дар сохтмон вай дуртар шуда нафсашро озод сар дод ва ниҳоят ба дараҷаи сардорӣ на барои он муваффақ шуд, ки нафси худро аз ҳар ҷиҳат ғондораду хоҳишашро фурӯ нишон диҳад. аммо ту, Пулот, ҳушёр бош. рашк ақли туро тира накунад. ин теғи шамшервор, бурандаи рашк, ниҳоли ишқи нав, ғунчабаровардаи ба гул моили шуморо мумкин аст, ки аз бунёдаш бурида партояд. охир ту покии дил ва ҳиссиёти неки ин духтарро гаштаю баргашта дидӣ ва санҷидӣ. ин духтари аҷоиб ва самимиро. охир вай духтари кушодадил аст. чӣ хел ту ба ӯ бовар намекунӣ? ҳама ин гапҳоро Пулот ба дилаш тез мегузаронид.
эҳ ту Пулот, охир ту дар моҳҳои охир на ин ки ҳунар, балки бисёр чизро омӯхтӣ ва фаҳмидӣ. Ту худат ба Рустам дар ин бора иқрор шуда будӣ. Пулот дар чӣ хусусе ба фикр фурӯ рафту ва Баҳор зеҳн монд. Дар чашмони барроқи ӯ озурдагӣ ва ҳайрат пайдо шуданд. Авзои Пулот беҷо гашт. Чӣ хел вай тавонист, ки заррае ҳам бошад ӯро ранҷонад? Пушаймон аз кирдори худ дасти Баҳорро оҳиста дошт. Майли ту Баҳор, дар ин бора дигар гап намезанем. Ҳа, воқеан ана ин заминкани шумо, ман онро дарҳол шинохтам. Дасти якдигарро дошта, бидуни ихтиёри ҳарду воқеъ шуда буд. Инро худашон надониста монда буданд. Тозон ба тарафи заминкан рафтанд. Баҳор ба заминкан даромада, бо тезӣ дар як румолча нон, камтар гӯшти яхнӣ, пиёз ва помидор баста баромад. Вай ҳамчун роҳбалад Пулотро ба ҷои дӯстдоштаи худ зери дарахти сершохи норван, ки дар канори фурудгоҳи Катасой ба дарё қад кашида буд, аз пасаш бурд. Як ҷои ин соҳил тоб хӯрда суфаи табиӣ пайдо карда буд. Алафзори кабуди чун қолини маҳин густаронидашудаи он соҳили Бахмалрудро ба хотир меовард. Инро бинед, Пулот, гуфт Баҳор ба нохост. Нигаред, ки ин алафҳои беҳолро чӣ хел зер кардааст. Вай харсангеро нишон дод, ки майсаҳо ва гулҳоро пахш карда буд. Сабзаҳо ва гулҳои аз зарби санг коҳида ва ба замин часпида, гӯё аз офтоб мадад мепурсида бошанд, сар боло мекарданд. Пулот ба Баҳор нигарист. Мижгонҳои дарози Баҳор меларзиданд. Пулот ҷиддӣ ба харсанг наздик шуд ва хам шуда, чӣ гуна чапа карда партофтани онро хаёл карда, зери он даст андохт. Сангро зур зада бардоштан хост, лекин ҷунбонда ҳам натавонист. Баҳор аз паҳлӯи Пулот гузашта, бо нияти ёрӣ додан ба вай менигарист. «Ҳа, Пулот, нахуд ин сангро чапа накунем», мегуфт чашмони ӯ бо тавалло. Пулот аз ҷои боби санг дошта, бо тамоми қувват зур зад. Ба паст ғалтонданӣ шуд. Мушакҳои сахт ва рагҳои гарданаш ба чашми духтар таранг намудор шуданд. Пулот қувваташро ҷамъ ва сандуқи дилашро пур карда нафас гирифту харсангро чапа гардонид. Харсанг ғелон шуда ба об афтид. аз зарбаи он об пош хӯрда, қатраҳои он то соҳил омада расиданд. Пулот ба паси дасташ арақи пешонаашро пок карда, ба об бо мамнуният менигарист. Баҳор гулҳои дар атрофи санг пажмурдаро бо навозиш рост карда, ба зерашон хок кашид, то ки боқувваттар сабзанд. Баъд аз ҷой бархоста бо тантана гуфт: адолат ғалаба кард. Пулот, дидӣ чӣ хел зур будаӣ? Ман як дафъа танҳо ин сангро ҳарчанд зур зада бошам ҳам, аз ҷояш ҷунбонида натавониста будам. Ту паҳлавони ҳақиқӣ. ту ҳамроҳи ман бошӣ, ман паҳлавон. Бе ту чӣ кор карда метавонистам? Гуфт Пулот бо нармӣ. Ман чӣ дахл дорам? Сангро ман чапа карда партофтам. Ту ҳаминро мехостӣ. хоҳиши ту ба ман қувват дод. Гуфт Пулот. ту хоксорӣ накун, Пулот. умуман гӯям, ту аз ҳама зуртарӣ. Чеҳраи Пулот гулранг шуд. Вай сарашро поён кард. дилаш пур аз сурур гардид. лоиқи таърифи Баҳор шуд. вай дурӯғ гуфта наметавонист. ҳақиқатан ӯро зуру тавоно медонад. Пулот ҳам қувваи баҳодуронаи худро ҳис кард. бо ҳамин зуру қувваташ, ки Баҳорро мафтун сохт, агар дар ин ҷо садҳо харсанг мехобид ҳам, вай онҳоро ба дарё меандохт. Баҳор ба гулҳо ва майсаҳо нигариста, кӯдаквор хурсанд мешуд. Нигар, Пулот, нигар, гулҳо ҷон гирифта қад рост карданд. Зиндагӣ ғолиб меояд, тантана мекунад. гулҳо сар ҷумонида ба ту таҳсину офарин мегӯянд, имою ишора мекунанд.
ман фардо ҳам ба ин ҷо омада аз ҳоли онҳо хабардор шавам. Инҳо гулҳои мо мешаванд, Пулот. онҳо дар соҳил нишастанд. Баҳор тӯшаи овардаашро кушода, ба замин дастархони оддиашро густурд ва хӯрданиҳоро кушода монд. аммо ҳамин ки онҳо хӯрданӣ сар карданд, аз пасашон садои қадамзанӣ шунида шуд ва ҳамон дам касе ба китфони Баҳор дасташро гузошт. ош шавад, ҷавонҳо! Пулот ва Баҳор қафо баргашта, саросима аз ҷояшон бархостанд. дар назди онҳо ду нафар мард бо хандаҳои форам нигоҳ карда меистоданд. сину соли марди рус қариб дар 50 буда, сафеду сияҳии мӯйҳояш омехта, мошубирин шуда буданд. чеҳрааш ожангҳо дошта, дар боду офтоб сиёҳтоб шудааст, аммо чашмони кабуди нураш нарафта ӯро ҷавон карда нишон медод. танҳо чашмони кӯдакон ва осмони софи моҳ ин қадар кабуди баланд ва равшан мешаванд, аммо ба ин чеҳра айнаки чамбаркаш металлӣ ва чубуқи кӯҳнаи бисёр кашидаи зери дандонҳояш бегона менамуданд. баҳор бо оринҷаш Пулотро оҳиста такон дода, бо овози ҷарангозӣ гуфт: «Салом, рафиқ Никитин! Салом, баҳодурамак!» «Салом, азизам!» гуфт Никитин бо забони узбекӣ ва баъд дуди чубуқашро бароварда бо диққат ба Пулот нигарист. «Салом, писар! Ба назарам, ту ба қарибӣ омадагӣ барӣ, на?» «Ҳамин саҳарӣ омадам», гуфт Пулот. «Ин кас бо ихтиёри худашон омаданд, рафиқ Никитин», ба гап ҳамроҳ шуд бо ифтихор гуфт Баҳор. Баҳодурамак таги гапро фаҳмиду риши дарозашро молиш дод ва форам табассум кард. «Ман нигоҳ кардам, ки ту дар байни духтарони кафшергар нестӣ. Мо аз онҳо хоҳиш кардем, ки дар минтақаи мо як муддат кор кунанд. ҳоло дар мо дугонаҳои ту бар ин ҳунарманд каманд. ман ҳам кафшергариро меомӯзам», бо ҳаяҷон ваъда дод Баҳор. «Ҳоло мебинед, ёд мегирам. ҳозир ба ман дугонаҳоям ёд медиҳанд». Табассуми гӯшаҳои лаб ва чашмони Баҳодурбоборо аз чӣ буд, Баҳор нав пай бурда саросима шуд. дарҳол ба сафед кардани худ гузашт. «Номи ин кас Пулот. Мо аз як қишлоқ, дар мактаб ҳам якҷо мехондем. Мо аз хурдиамон дӯст». «Дӯст буданатон маълум», гуфт Никитин ба дастурхон ишора карда. «Аз афти кор як мавизро ду тақсим карда мехӯред». «Оре», гуфт Баҳор ба шӯхии Никитин хандида ва онҳоро аз рӯи одоб ба сари дастархон таклиф кард. «Марҳамат бо мошинитон». «Ташаккур, духтарам. Вақтамон танг. Ба ҳузур шинед», гуфт Никитин ва барои хайрухуш даст дароз кард. «Боз мебинем. Ба консерт меравед?» «Албатта меоем», гуфт Пулот. ҳамин ки Никитин ва Баҳодур рафтанд, Пулот пурсид: «Дар бораи кадом консерт гап задед?» «Эҳа, дар айни вақташ омадӣ. Аз Тошкент артистон омадагӣ. Имшаб консерти нағз мешавад», гуфт Баҳор. «Консерти нағз мегӯӣ?» пурсид Пулот. Пулот овози артистони Тошкентро аз радио шунида бошад ҳам худи онҳоро то ҳанӯз надида буд. бале, ба ин ҷо артистҳо, нависандаҳо, рассомҳо, олимҳо тез омада меистанд. охир ин сохтмони умумихалқӣ аст. бегоҳӣ Пулот ҳамроҳи Халилбобо ва Баҳор ба консерти артистони Тошкент рафтанд. саҳнаро аз тахта дар байни канал ба шакли суфа сохта, ҳарду тарафи саҳна гулханҳои калоне афрохта буданд, ки забонаи сурхи гулханҳо гӯё ба осмон мебаромад. ҳазорон бинокорон дар ду лаби канал, дар байни он ва ҳатто дар болои силсилаи кӯҳталҳои аз хок баровардаи худашон менишастанд. ҳамаи онҳо дар либосҳои корӣ омада буданд.
аммо рӯҳашон идома менамуд. артистоне ки ифтихори республика буданд, пасе ҳам ба саҳна мебаромаданд. тамошобинон ба онҳо дӯстона кафкӯбӣ мекарданд. пӯлод бошад, аз артистон дида зиёдтар ба тамошобинон менигарист. охир ҳунари худро артистон ба онҳо тӯҳфа оварда буданд. барои онҳо мерақсиданду месуруданд. оре, барои онҳо, на барои пӯлод. вай ба ин консерт на ҳамчун соҳиби ҳуқуқи тамошо, балки ба сифати меҳмон омада буд. аммо ба қарибӣ вай ҳам ба унвони боифтихори бинокори ғалабагез сазовор мешавад ва он вақт ба тамошои консерти нав омада, тӯҳфаҳои барои бинокорон овардаи онҳо ба монанди рақсу суруд, мусиқӣ ва шеърро сазовор истиқбол мегирад. баъди консерт Халилбобо ва Баҳор ӯро ба хобгоҳе, ки аз заминкани онҳо на он қадар дур воқеъ буд, гусел намуданд. вай мебоист минбаъд дар он ҷо зиндагӣ кунад, ки оҳангари пир ҳанӯз рӯзона ғами ӯро хӯрда аз ин хобгоҳ ҷой гирифта монда буд. ин хобгоҳ ҳам ба заминкан монанд буда, онро чароғи каросинӣ хира равшан мекард. пӯлод тамоми рӯз сохтмонро давр зад. шиносҳои бисёр пайдо кард. консертро дид. акнун дар як кунҷ рӯи кӯрпааш, ки Халилбобо оварда монда буд, дароз кашида, ғарқи таассуроти воқеаҳои рӯз, хобаш намебурд. чашмонашро кушода менишаст. дар гӯшҳои вай ҳамон сурудҳое, ки меҳнати бунёдкоронаро тавсиф ва одамонро ба қаҳрамонӣ даъват менамуданд, ҷарангоз мезаданд.